дуруд ҳамватанон, ду сухат гуфтагӣ будам дар барои Америка ва чӣ тавр шумо метавонед дар Амрико соҳиби чиптаи корти сабз бошед ва шавед ва баъд аз он чӣ тавр метавонед баъд аз соҳиби корти сабз баъд аз он чӣ тавр метавонед шумо ба шаҳрванди Америка расед ё ба шаҳрванди Америка шавед. Якумаш ин аз тарафи гӯем агар шумо дар территорияи Амрико таваллуд шуда ҳастед ва аз автоматикӣ аз сабабе ки дар территорияи Америка таваллуд шудед, шумо метавонед ба тарзи автоматикӣ шумо мешавед шаҳрванди Амрико. Дуюм раҳе ки шумо метавонед дар Амрико соҳиби чиптаи грин-кард шудан, ин агар шумо мисол гӯем ба тарзи агар шумо дар лотереяи грин-карта иштирок кардед ва лотерея буридед. Аз ҳамин сабаб шумо метавонед соҳиби грин-карта шудан. Сеюм ин агар шумо гӯем дар иштирок кардед дар хизмати дар артиши Амрико, яъне шумо хизмат кардед дар артиши Амрико ва қарзи гӯем қарзи худро иҷро кардед дар пеши давлати Амрико ва Амрико шумо соҳиби грин-карту соҳиби шаҳрванди Амрико ба шумо медиҳад дар ҳамин ҳолат. Чорумаш ин агар шумо ба Америка омадед аз сабаби кор кардан, яъне кордиҳанда аз тарафи Америка шумо ба Америка даъват кард. Шумо метавонед аз грин-кард гирифтан ва баъд аз чандин соло шумо метавонед шаҳрванди Америка шудан. Ба ғайр аз он, агар шумо пинҳони сиёсӣ пурсида ҳастед, яъне агар шумо ба Америка омадед ба ҳар намуд раҳошкатӣ ва дар территорияи Амрико шумо пинҳони сиёсӣ барои гирифтед ва барои одаме ки гирифтагӣ ҳаст пинҳони сиёсӣ ва пайвастан ба аъзони оилаи ӯ пинҳони сиёсӣ дода мешавад. Ба ғайр аз бо як раҳи дигараш ҳаст ки агар шумо зан ё шавҳари шаҳрванди Америка ҳастед ва ӯ шумо ҳамчун ба Америка даъват мекунад ҳамчун зани ё шавҳари шаҳрванди Америка. ҳамин 5-6 раҳҳои дорад ки шумо метавонед ба Америка омадан ва баъд аз он ҳуқуқ доред шаҳрванди Америка шудан. Ташаккури зиёд барои диққати шумо.